60% партобҳо ба ҳавои шаҳри Душанберо партобҳои сӯхти нақлиётӣ ташкил медиҳад. ин оморро масъулони Кумитаи ҳифзи муҳити зист пас аз насби 5 дастгоҳи ташхиси сатҳи олудагии ҳаво дар гӯшаҳои мухталифи пойтахт ба даст овардаанд. мо маълумотое ки аз ин 5 нуқта инчунин мо лабораторияи сайёрам дорем ки дар нуқтаи дилхоҳ вазъи ҳавои атмосфераро дар шаҳр дар тамоми манотиқи ҷумҳурӣ чен мекунад. ин маълумотҳо дар сомонаҳои кумита ва агентии обовошиносӣ дастраси аҳолӣ карда мешавад. ҳар рӯз дар Душанбе аз ҳисоби ҳаракати нақлиёт 80 то 100 тонна партобҳо ба ҳаво хориҷ мешавад. сами корхонаҳои саноатӣ ва дигар воситаҳо дар олудасозии ҳавои Душанбе ҳудуди 60 тонна дар як шабонарӯз будааст. мақомот дар ҳоли афзоиши ҳаракати мошинҳоро аз сабабҳои ташвишовар барои олудагии ҳаво медонанд ки сокинон бештар аз чангу ғубори корхонаҳои назди маҳалли зисташон нигаронанд. як корхонае ки дар пойтахт барои олудасозии ҳаво пайваста мавриди интиқод қарор мегирад, корхонаи сементи Тоҷик мебошад. имрӯзҳо баъзан ҳолатҳое мешавад ки дар қисмати шимоли шаҳри Душанбе чанг аз меъёр каме зиёд мешавад, вале моддаҳои заҳрноке ки дар таркиби ҳаво ҳастанд дар доираи меъёрҳои муқаррар шуда ҳастанд ва имрӯз боиси ташвиш нест. 2 сол қабл масъалаи кӯчонидани корхонаи сементи Тоҷик ба миён гузошта шуда буд. намояндагони Кумитаи ҳифзи муҳити зист тасдиқ карданд ки чунин супориш аз сӯи ҳукумат шудааст, вале бо далели тавлидодаш барои иншоотҳои муҳими давлатӣ аз ҷумла нерӯгоҳи Роғун наметавонанд ба якборагӣ фаъолияти онро қатъ кунанд.